пагоҳ мусобиқаи ҷоми осиёӣ ба футзал 2026 дар Индонезия оғоз мегардад. Ҷакарта мизбони ин мусобиқа хоҳад буд, ки дар он дастаҳои пурқуввати қитъа барои унвони қаҳрамонӣ рақобат хоҳанд кард. Гурӯҳи Си яке аз гурӯҳҳои ҷолибтарин хоҳад буд, ки дар он Ҷопон, Узбекистон, Тоҷикистон ва Австралия дастаҳо бо сабкҳо, таҷриба ва орзуҳои гуногун, вале ҳадафҳои баробар мубориза мебаранд. Тими миллии Ҷопон яке аз дастаҳои қавии Осиё аст. Онҳо дар 17 бозии ниҳоӣ ширкат карда 4 маротиба ғолиб шуданд, ки дуюмин мунтахаби серҷоизатарин дар хитъа пас аз якачини Эрон мебошанд. Соли 2024 барои Ҷопон ноумедкунанда буд. Онҳо дар марҳилаи гурӯҳӣ ноком шуда, на танҳо аз медалҳо, балки аз рохати ҷоми ҷаҳон низ маҳрум гардиданд. ҳоло Ҷопон бо орзуҳои нав ва сармураббии ҷадид бармегардад. Кенсуке Такаҳаши акнун Кениитиро Когуэроро иваз кард. Ҷопон дар гурӯҳи Си ғолиб омад ва Тоҷикистон, Камбоҷа ва Макаоро мағлуб кард. Барои Ҷопон мусобиқа дар Индонезия на танҳо як иштироки навбатӣ, балки кӯшиши барқарор кардани мақом дар футзали Осиё аст. Узбекистон яке аз дастаҳои устувортарини Осиё мебошад. Ин даста дар ҳамаи 17 нашри ҷоми Осиё иштирок карда 4 маротиба ба финал баромадааст, аммо ин даста ҳанӯз ҷоиза ба даст наовардааст. Дар соли 2024 узбекҳо ҷои сеюмро ишғол карданд ва сатҳи баланди худро тасдиқ намуданд. Рохати қисми ниҳоии мусобиқаро дарёфтан барояшон осон набуд. Даста дар гурӯҳи И пас аз Қирғизистон ҷои дуюмро гирифт. Пирӯзӣ бар Тимори Шарқӣ ва Фаластин ба онҳо имкон доданд, ки аз зинаи дуюм ба финал роҳ ёбанд. Узбекистон бори дигар довталаби медал ҳисобида мешавад. Ягона савол ин аст, ки оё онҳо ниҳоят метавонанд қадами ниҳоиро гузоранд ё не. Тими миллии Тоҷикистон солҳои охир яке аз дастаҳои ҷолибтарин дар футзали Осиё аст. Ин мунтахаб 12-умин маротиба пайҳам дар ҷоми Осиё ширкат хоҳад кард. Соли 2024 дар Таиланд миллипӯшони тоҷик мақоми 4-умро ба даст оварданд, ки беҳтарин дастовар дар таърихи даста ба ҳисоб меравад. Дар марҳилаи интихобии Тоҷикистон дар як гурӯҳ бо Ҷопон қарор дошт ва ба финал ҳамчун яке аз беҳтарин дастаҳои ҷои дуюм баромад. Дар Индонезия даста на танҳо кӯшиш мекунад, ки муваффақияти 2 сол пешро такрор кунад, балки аз он беҳтар бошад. Рақобат бо Ҷопон хеле сахт ва муҳим хоҳад буд, дар ҳоле ки бозиҳо бо Узбекистону Австралия ҳам дар мубориза барои баромадан аз гурӯҳ ҳалкунандаанд. Мунтахаби Австралия бори дуюм пайҳам дар ҷоми Осиё ҳунарнамоӣ менамояд. Ин даста солҳои 2018 ва 2022 дар ин мусобиқа ширкат накарда буд. Дар даври интихобӣ даста хеле хуб аз худ дарак дод. Дар гурӯҳи А ғолиб омада, дар бозиҳо бар зидди Кувайт, Ҳиндустон ва Муғулистон 20 гол зад. Австралия ба мусобиқа ҳамчун ҳарифи норӯшан ворид мешавад, ки қодир аст бо ҳар рақиб мубориза барад. Ки чӣ имконият дорад? Гурӯҳи Си дар ҷоми Осиё яке аз шадидтарин ва пешгӯинашавандатарин хоҳад буд. Ҷопон мехоҳад мавқеъ аз дастрафтаро барқарор кунад. Узбекистон бори дигар барои медали тилло мубориза мебарад. Австралия пешрафти худро нишон медиҳад. Тоҷикистон бошад бо таҷриба ва ҳадафҳои воқеӣ ба мусобиқа наздик мешавад. мухлисон метавонанд аллакай дар марҳилаи гурӯҳӣ шоҳиди рақобатҳои ҷолибу диданӣ шаванд.